бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар вазорати саноат ва технологияҳои нав ҷамъомади идона доир гардид. дар оғози ҷамъомад ҳозирин аз марҳилаҳои мураккаби таърихӣ ва бунёди давлатдории навини тоҷикон ибрози андеша карда таъкид намуданд, ки маҳз бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаи хеле ҳассоси сиёсӣ ва иқтисодӣ ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардуми шарафманди он истиқлоли комили сиёсӣ ба даст оварда дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари мустақил муаррифӣ шуд. ҳамчунин зикр гардид, ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ҳидояту роҳнамоиҳои бевоситаи президент бахшу соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа зина ба зина инкишоф ёфта, сатҳу сифати некуаҳволии мардум беҳтар шуда истодааст. гуфта шуд, ки бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мероси ғании фарҳанги миллӣ ҳифз гардида, бо мақсади ривоҷ бахшидани он чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. илова бар ин ҷалби насли ояндасози мамлакат ба соҳаҳои гуногуни мамлакат таи солҳои охир хуб ба назар мерасад. заҳмату талошҳои шабонарӯзӣ ҳифзу таҳким бахшидани истиқлолият ва сулҳу суботи сартосарӣ вазифаи аввалиндараҷаи ҳар сокини мамлакат буда, барои боз ҳам ободу зебо шудани як гӯшаи ватан саҳм гузоштан нишона аз ватандӯстию меҳанпарастӣ аст, таъкид намуданд иштирокдорони чорабинӣ.